Занак! Занак! Ота! Ина чой овардум та. Чой гарм. Ай, чой то хеле мегӯӣ. Оча боз меояд алов кадеса гармакак. Ма чой гарм овардам шумо да. Инами ҷӯшай. Боз мебахши ота қариб початум почат. Ёли баъд ҷӯшай, ҷӯшай, я мехӯра. Ҷӯшай. Ҷӯш буда. Мебахши ота. Бахшиш ота, камтар ҷӯш буда. Фарзанди наз боғи падар. Фарзанди гандара қарори боғ монда. Не, ота, ма шуморо дӯст медорам. Чой гарм овардам, гуфтам чой тием. Хай ки эҳтиёҷ шед. Очам ҳозир меояд. Э ота. Оча қади додарат фарёд кун. Ҳозир ман фарёд мекунам. Ҳамин рости гап як ва чӣ фаҳмидум, ман ҳам зиқ шидам чанд рӯзай. Як ховои безеб дидестам отам чанд рӯзай. Ҳамин меган ки як духтур гуфта, як духтурро савол додам, гуфтам отам маззаш нестай. Чӣ гуфт духтур? Духтур гуфт ки агар ки бин ҳамин кам-кам хеле маззаш гирехта, ман гуфтам гирехтагӣ. Гуфт агар одам кам-кам ӯ тарафи ӯш рафтанӣ шид ку, агар ки мурданӣ шава ҳамин хеле вая гуфтам, биниш кам-кам ну ки биниш медава. Не ки ман шумо ай давидан да гузашта, дарози башида мегуфт. Падарки бачааш биним ва модарзод худашам холи нукуш чунга кард. Бахшиш ота. Чи ха ҳамиҷа як да бишине шумо қарорак бо бини давидаеса эҳтиёҷ шая я ҳе буге. Ҳозир ман фарёд мекунам. Оча ман фарёд кунам? Тамом. Тамом ҳозир ҳеҷ ҷо наре, а? Ман ҳозир фарёд мекунам. Майли ота. Майли ота, бинира эҳтиёҷ шая хай. Оча. Фарзанди ношуда, чӣ фарзанд шудӣ? Фарзанд ҳама шудагӣ нест. Ҳамин фарзанди калонӣ ҳама шудагӣ нест ба фикрам. Занак! Занак! Маззаш нест, биё додаро ман фарёд кунам ҳама. Биё оча. Ота. Ота чӣ кор кардӣ ота? Чӣ кор кардӣ марда? Китоб овардам, алифборо овардам. Ота чӣ кор кардӣ ота? Бахши ота. Одам ҷои танги бало мекун охе. Қаварға мазади шикалонди охе. Мебахши ота. Қаварға рам надоре ҳамри мавори. Чанд сари сола ки зиндагӣ дорем ку. Як гап дар ҳами дилам ҳамақа сиёҳ шуда истодаги ай занак. Ҳамон гапа мехоҳам ки ростша бифаҳмам. Як сир дар ҳами дилам пинҳон карда истодаги будам, ҳамонро мефурамам ки ҳами ту букшои ҳамин сира. Як ҳами як як ая кор шубҳа дорум занак. Ая кор шубҳа дорум, ҳамин корро ака мегум туда бугум. Некам ростиша бугум, ма тура мебахшим анде занак. Мебахшим ҳами ростиша бугу фақат. Ба фикрам ки ҳами бача айма шидагӣ нест. Фақат ростиша бугу занак. Хунаш хуни ман нест ба фикрам. Ҳами айма шидагӣ нест. Ки? Айма? Не ота. Хуни ман ранги хуни шумо сурхай. Биниёмон як хела чихе ма ай шумо нестам. Гаранги чи хе нагӯ ота. Эй мардаке хеле нагӯ. Ҳамаш ё ай хитан? Не. Ҳами ростша бугу, ҳами ай кишидагӣ ай. Эй мардаке, ба ҳазур мурдам бигӣ. Ҳами ай бачаи ҳалоли худо. И диташ ай дига касай. Занак мега мардаке ина меҳмон болои меҳмон омад, ина очад омад, хуштоманам омад. Мега охи занак поини хонада магазин обарад, магазин картошка пиёза қарз бигу биё, очама хушу меҳмондорӣ кун, меҳмононро хушу меҳмондорӣ кун. Ҳози занг наза ки ман сари кор даем. Телефонам мекиша ки сараш намемонад. Снайпер қатъи ай балкон ҳамин душмана ҳадаф гирифта истодагие ки ҳамин нав душман бурон наронда бо телефон мешавад. Ин ҳамин балконро бо занак меистаги. Мега ало занак, бисёри баъд занг зад. Як бор балкон буро, як бор балкон буро. Занаш балкон мегӯяд, снайпер тарафи занак мегӯяд. Аллоҳ акбар, ҷона занак халос. Анака ба ҳазур ҳамин снайпер қатъи душмана ҳадаф гирифта истода, ҳамин душман бурон наронда бо телефон мешавад. Ин ҳамин балконро бо занак меистаги. Лабай занак. Мега мардаке тез хона биё ки очад балкон буромад, касе паронду. Хай инҷа рӯзи охирон рӯзи мо. Дубай хайри хуш мекунем. Дубай хай набошад.